бо мақсади натиҷагирӣ аз фаъолияти соҳаи маориф дар соли хониши 2024-2025 ва муайян намудани нақшаҳои корӣ барои соли нави хониш, кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Данғара чорабинии судманд дур намуданд. дар сани муассисаи давлатии ҷумҳуриявии қасри фарҳанги ноҳия омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия бо намоиши дастовардҳояшон иштироки фаъол намуда омодагии худро ба соли нави хониш собит намуданд. қисмати асосии ҳамоиши имрӯза дар толори бошукӯҳи қасри фарҳанг бо иштироки васеъи кормандони соҳаи маориф ва дигар ниҳодҳо идома ёфт. дар оғоз парчами сайёри ғолиб ки имсол низ ин ҷоизаро маорифчиёни ноҳияи Данғара ба даст оварданд ба саҳна ворид карда шуд. мавриди зикр аст ки ҷоиза тибқи озмун миёни шуъбаҳои маорифи 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз рӯи 33 номинатсия гузаронда мешавад ва имсол соли чорум аст ки ноҳияи Данғара ғолиб ва соҳиби ҷоиза мегардад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо натиҷагирӣ аз фаъолияти яксолаи кормандони соҳа бобати пешрафту муваффақияти хонандагон изҳори миннатдорӣ намуда баҳри боз ҳам тақвият бахшидани раванди таълиму тарбия, фароҳам овардани шароити мусоид, фаъолнокии хонандагон дар озмуни олимпиадаҳои сатҳи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, мустаҳкам намудани робитаи кумитаи падару модарон бо муассисаҳои таълимӣ, тақвият бахшидани раванди омӯзиши илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ бахусус забонҳои русӣ ва англисӣ изҳори назар карданд. гуфта шуд ки омӯзиши фанҳои дақиқ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ тақозои замон буда барои насли наврас имкон фароҳам меоварад ки идомаи таҳсили худро дар донишгоҳҳои олии бонуфузи кишвар ва хориҷ аз он идома дода ҳамчун мутахассиси баландихтисос ба воя расанд ва дар оянда барои халқу миллати худ хизмат намоянд. масъулини шуъбаи маориф иттилоъ доданд ки айни замон дар ноҳия 96 муассисаи таълимӣ ва томактабӣ, аз ҷумла як муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 9 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 75 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 7 муассисаи томактабӣ, як гимназияи ҷумҳуриявӣ, як литсеи тамоюли техникӣ, як мактаби президентӣ бо фарогирии 50947 хонанда фаъолият менамоянд ки назар ба соли таҳсили гузашта 2417 нафар зиёд мебошанд. дар муассисаҳои таълимии ноҳия 2383 нафар омӯзгорон, аз ҷумла 1285 нафар занон фаъолият менамоянд. аз шумораи умумии омӯзгорон 1786 нафар дорои таҳсилоти олӣ ва 597 нафар дорои таҳсилоти миёнаи касбӣ мебошанд. дар идома чун анъана бо мақсади қадрдонӣ ва дастгирии кормандони соҳаи маориф барои фаъолияти ибратбахш ва дастовардҳои меҳнатӣ як қатор омӯзгорон бо мукофоту тӯҳфаҳо аз ҷумла ифтихорнома ва нишони аълочии вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара қадршиносӣ карда шуданд. дар анҷоми чорабинӣ аҳли фарҳанги ноҳия бо саҳнаҳои ибратбахш ва суруду таронаҳои дилнишин хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.